пахта зироати техникӣ ва асосии хоҷагии халқи вилоят маҳсуб ёфта, ҳарчи бештар истеҳсол кардани ин ашёи хоми саноатӣ ба рушди саноат ва иқтисоди миллӣ заминаи боэътимод мегузорад. таъкид гардид дар ҷаласаи корӣ бо иштироки муовини якуми раиси вилояти Хаттон Мирзозода Музаффар ва Файзуллозода Залобиддин. муовини якуми раиси вилоят бори дигар муҳимияти масъалаи пахтаю пахтакории омодагӣ ва ҷамъоварии ҳосилро бо далелу мисолҳои мушаххас иброз дошта ёдовар шуд, ки соли равон дар майдони зиёда аз 123 000 гектар тухмиҳои босифату минтақабовро кишт карда, мақсад дорем, ки хирмани 295 000 тонна пахта ороста намоем. мутаассифона соли гузашта мо натавонистем, ки дурнамои истеҳсоли пахтасупориро таъмин кунем. аз 22 300 тонна пахтае ки муайян гардид, ҳанӯз 15 100 тонна пахта то ҳол ба ҳисоботи оморӣ ворид нагардидааст. бинобар ин раҳбарияти вилояти Хаттон гурӯҳҳои кориро бо иштироки мутахассисони агентии оморӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хаттон, мақомоти Тоҷикстандарт дар вилоят, хадамоти давлатии оташнишонӣ, шабакаҳои барқ ва дигар масъулин созмон дод, то омодагиҳоро ҷиддӣ таҳти назорат қарор диҳанд, бари ислоҳи камбудиҳо чораю тадбирҳо андешанд. дар ноҳияи вахш бошад, зарур аст, ки ҳисоботи хоҷагиҳои пахтакор, раёсаткишовардӣ, ҷамоатҳо ба омор мувофиқат кунад. 2084 хоҷагии пахтакор пешниҳод шуда буд, аммо дар ҷаласа шумораи хоҷагиҳои пахтакорро 3453 адад муаррифӣ карданд ва таъкид доштанд, ки 600 хоҷагии пахтакор зиёд шудааст. тибқи амри раиси вилояти Хаттон, ҷамоатҳои деҳот муваззаф гардиданд, ки ҳаррӯза ба мақомоти ноҳиявӣ маълумот пешниҳод кунанд. бояд то имрӯз дар заминаи амри раиси вилоят, амри раиси ноҳия ба тавсия мерасид ва он дастраси корхонаҳои пунбатозакунӣ мегардид. фаъолияти корхонаҳои хурди пунбатозакунӣ қатъиян манъ гардидааст, зеро чунин корхонаҳо ба талаботи меъёрҳои стандарти давлатӣ ҷавобгӯ набуданд. фаъолияти хоҷагидорӣ бо корхонаҳои пунбатозакунӣ тибқи шартнома бо мақомот ва корхонаҳо бояд баромонда шавад. фарқияти маълумотҳоро дақиқ санҷида, сипас хулосабарорӣ бояд намуд. соли равон аҳли заҳмати ноҳияи вахш бояд 22 610 тонна пахтаро вориди корхонаҳои пунбатозакунӣ гардонанд. масъулин муваззаф гардиданд, ки кадом корхона чӣ қадар иқтидор дорад бо хоҷагиҳо шартномабандӣ карда, нархро аз имрӯз маълум намояд ва ҳавасмандии деҳқонро таъмин кунанд, то дар ин самт камбудиҳои соли гузашта такрор наёбанд. тибқи хулосаи хадамоти давлатии оташнишонӣ, мақомоти Тоҷикстандарт дар вилоят ва дигар мақомоти назоратӣ, ҳолати нигаҳдории пахта дар ҷои муайяншуда баромонда шавад, дар дигар ҷой қатъиян манъ аст. оид ба вазъи кунунӣ корхонаҳои пахта, омодагиҳои корхонаҳо ба мавсими нави қабули ҳосил, муовини раиси вилояти Хаттон Залобиддин Файзуллозода андеша баён кард. ӯ аз иштирок накардани қисме аз роҳбарони корхонаҳои коркарди пахта дар ҷаласаи корӣ, баланс, яъне ҳисоббаробаркунӣ накардани корхонаҳо, қарздории чунин корхонаҳои пунбатозакунӣ аз барқ ва андоз изҳори нигаронӣ намуд. диққати роҳбарони корхонаҳои Берӯзи Мурод, Насими Вахш, Сомонӣ Ltd, Водии Вахш, Ситора ва дигар корхонаҳои ҳудуди ноҳияро ба пардохти саривақтии қарзи андозу барқ, шартномабандӣ бо хоҷагиҳои пахтакор, нархи пахта, ҳолати нигаҳдории пахтаи тухмӣ дар ғарамҳо ҷалб намуд. муовинони соҳавӣ дар самти саноати кишовардӣ бояд ҷиддӣ кор баранд. роҳбарони мақомоти андоз фаъолияти худро тибқи талаботи кодекси андозии ҷумҳурии Тоҷикистон пурзур намоянд. ҳолон ки ноҳияи вахш аз ҳисоби саноат 50 миллион сомонӣ қафо мондааст. пахта аз кадом корхона, кай ва ба куҷо содирот мешавад, бояд маълум бошад. бе хулосаи мақомоти Тоҷикстандарт ягон корхона пахта қабул намекунад. бояд корхона ба талаботи замони муосир бахусус стандартҳои давлатӣ пурра ҷавобгӯ бошад. ҳар як тонна пахтае, ки вориди корхона мегардад, таҳти назорати қатъии мақомоти назоратӣ қарор хоҳад гирифт. деҳқонони ноҳия ва вилоятро зарур аст, ки тибқи нақша заминро самаранок истифода бурда, ба кишти пахта аз оғоз эътибори ҷиддӣ диҳанд, зеро рушди соҳаи пахтакорӣ рушди иқтисоди миллиро таъмин мекунад.
масъалаи маблағ ягон мушкилот надорад, зеро бонкҳои ноҳия вилоят маблағҳои имтиёзнок медиҳанд ва пахта бояд дар корхонаҳои дохили ҳар як ноҳия коркард гардад. ҳосили мавҷударо бошад абрабатсия муайян хоҳад кард. натиҷаи хулосабарорӣ ва дуруст баромондани фаъолияти хоҷагидорӣ корхонаҳои коркарди қабули пахта дар ҷаласаи корӣ рӯзи 13 август мавриди таҳлилу баррасӣ қарор хоҳад гирифт. аз ин нигоҳ самти корро ба кулли дигар карда чораҳои фаврӣ андешидан маънӣ барои ҳосили оянда заминаи боэътимод гузоштан мебошад. Саидзода Шералӣ, Абдуқаҳҳори Одина, Намозали Эргаш, Ноҳияи Вахш, Ахбор.